Ассалому алейкум, духтаро. Распаковка чек. Заказои мо компания Faberlic омад. Боз мекшем яҷа мебинем ки каталог ман чиз заказ кардам барои хонара, барои истифодабарии худмон. Таврофа детал мешуд. Дадам. Айна креми новинка заказ кардам. Алоэ кати. Ҳар рӯза рӯзона истифода мебарам. Ночной крем аз серия золота заказ кардам. беҳад ман ночноиш махкул шуда гияд. Як бор гирифтам тамомаш кардам, ина дигин бора гирифтам бо. Имин ночноиш мага махкулай. Барои рӯзона алоэ кати гирифтам креми. Ай алоэ тайёр шуда гирифтам. Так, дальше сивориткаша гирифтам ин серия. Барои рӯзона бо истифода бурдан. Ҳама вақт бояд моро монда сиворитка кунем. Барои ҳами пороро маҳкам кардан ин сиворитка. Пусти рӯро хушрӯ нигоҳ медорад. Тез пир намешавӣ, тез ҷинҷак пайдо намешавад дар руд, яъни маршина пайдо намешавад тез руда. Беҳад плюси сиворитка калона ина. Ира бинин, ҳам хеле аҷиб буд, бо айблош бо макияж танани крем кунид, беҳад хушрӯ дарот мешинад. Корпушн авладам бо губка заказ кардам. Барои ванна, короче, раковина вақт зора шустан. Так. Ай маска заказ кардам. Ай купоном истифода бурдам. Ай най маска заказ кардам. Ина ёш вай дорам. Коллаген дорам, коллаген дорам, барои пӯсти рӯи ма нехватки коллаген беҳад навзад. Дар рӯи ма коллаген намерасада, ҳамин витамини коллаген чӣ қадр полезне барои организм. Якта алоэ якати заказ кардам, 4 та маска заказ кардам. Жидки миёва якта заказ кардам. Ай спрей барои мӯи сар, бибинед чӣ қадр калона. Ҳар дафъа пеши фен кардан, вақте ки сарта мешӯӣ, ҳамира мешапӣ, баъд фен мекунӣ, мӯ чӣ қадр хушрӯ мешавад. Ай ма шампуну бальзамшам постоянно истифода мебарам. Помада заказ кардам. Свеча бинед чӣ қадр необычный хушрӯ. Зубная паста қатъи немешед ки милав, инем креми даст, компания мада бейпл туҳфа дод. Барои ки ма покупка кардам каталоги пешина, ай купоном ман инвестиция бейпл гирифтам. Ва якта скраб барои рӯз заказ кардам. Скраб барои рӯз шудан. Иҷа боша набор барои ваннара заказ кардам. Ина. Ин чӣ хушрӯ. Чӣ упаковкаш аккуратный. Ина. Набор барои ванна. Аҷиб буд. Беҳад махкул шуд. Дальше, ай ҳамин набор бояд ай дигара. Точно такой же. Дай распродаж рафисад барои ҳамин дата заказ кардам. Ман худам ай красоткаи кедиёи новинка заказ кардам, уже баҳор шуда вақти ҳам хали шуда. Аслаш ман зимистон красотка мекушам, вале ман химикида намегарам, фақат мошинда мешинам, мерам, бо коробкада мошинда шида мебиём. Вай, иқа хушрӯя. Машалла, что за красота. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯ духтаро. Ҳам чизе дар коремон мехарем, ҳам соҳиби балл олид мешавем. Барои продукта гирифтан заказ кардам. Ҳама вақт мехарем продукта дар кора кухонада. 6 рубл я донаш, бинед чӣ калони хушрӯ. Покупка кунем мерем ҳар дафъа. Ай пакет дади ман хостам ки пакетума май Faberlic шавад. $1 заказ кардам. ҳам барои мусор истифода мебарам, удобне дастар дорад. ҳам барои ягон продукта харид астан мегирам. чиро хай фромӯш мекунам барои бурдан қатин пакет. Ин ба ҳар ҳол ҷеба магазин ҳам иҷа арзонай, ҳам ай фирмаи Faberlic. Фоқ бача ира бинед чанд қадар ай. Барои кӯдакора ман чӣ заказ кардам духтаро. Инҷа упаковкада буд нигоҳ. Барои кӯдакора ман витаминчики заказ кардам. Вале кӯдак бинан чӣ қадр хастан мешаванд. Мармелядки, ина. Дар пушташ значоки халиал дора ина. Ман ягон вақт ай магазинам. Даже калонадам хӯрдам приятно. Намегирифтам ки сафташ ҳалол нестай. Наконец компания Faberlic бировард халиалша. Ҷа бакалай. Бакалой новинка. Акам аз кора аҷа мекушам, неки дилам тоқат накард. Хостам ки маям ё. Бигирам. Ва кофе карда хӯрам. Нигоҳ кунед. Ин тарафаш дили вай золотой, инҷада белое сердечко, рисунок, дастакаш сердечко. Охи, нигоҳ кунед чӣ қадр базеба. Якта барои хӯрдан, якта барои шавҳар ман заказ кардам. По утрам будем вдвоем кофе пить. Из этих красивые стаканчики. Бинед чӣ хушрӯ. Сковородкаи ки ман ҳама вақт ош мондаам бисёри вақт мекунам. Ҳама алкотума даҳн мекунам, айн сковородка заказ кардам. Бояд ай дигар. Пока ҳастаем наличи бисёри вақт чизои нав мебинем. Ман ай продажа меброям, баъд пушаймон мешавам, чӣ ба чанд та нагирифтам. Ольгу мегам ки ту скоро мекучӣ, чӣ ба иқа чиз хараbeси. Не переживай, ки ман чизои дар кӯри ма хати мебарам. Ман як рӯзам зиндагӣ кунам. Бояд ки беҳтарин либоса пӯшида гардам, беҳтарин ҳасуда дар обход кунам ва беҳтарин обуфа пӯшам. Ман намедонам ки о ман хона мегирам дар уҷа баъд мехарам. Баси гап дар компания Faberlic регистратсия шуда ман худ масинит кардам, сар кардам. Ягон чиз дорам мекунам. Вале ягон гӯсам намешавам. Намедонам ки кай хонам дар уҷа шава ба уҷа намедонам, ай ҷа ман чуми чизо ҳайф мешавад. Уҷа рафтам бо навшам мехарам. Ина, машалла ин упаковкаро бинед.
Ира, меня кашну гира. И нам хотите, как фамилию кевай пешинаш как наш дагия, да? Акира мах бережно идти. Просто мах шусь кудаш митарам. Машаллах. Бег удобнее. Пирожки плазида, картошка бульон книда. Она гуш бульон книда, любой обход книда, жарко книда. Хамма чизда бехат удобнее дхару. Идешь пахнет яста, бемал любой чизда, бульон мекни мегири. Даже что мама джабы факада мне анкали скалка хотя дом, мама обход микат. Хамтат закази и каталогине мод второго. Бода шамбе заказ когда гибдан, я устрой кардом. И нам хайгаше, и заказ кардом. И закадом решим тем. И надо второго, появится заказой и каталогине ма и компания Faberlic.